Салом дӯстони азиз. Як бародар я подписчик савол дод ки ҳами дар ҳамира ман наметавонам фаҳмида. Оз бародара ҳами як клиент овардмада ина тениш кафидаги ина як тен. И тени ино ном дора тени Пискова да. И российский производство ай. Ана тениш ка 50 сом есть чон сом. Ина мо бояд озами дар ин ҳамир ба шумо нишон дем ки ко ҳами чокадагай бо ҳам симой даринша мабодо чизои хитон месӯза мечтотон ҳам плитотон метоне иваз кунӣ. Оз ма дар ин ҳамир нишон медам ки ҳами чӣ хели яй тамошо кунӣ. Дар ин ҳами ягон чизи қин надора. Нигоҳ кунӣ. Фақат инами симаш кам. Ами одам бо симаш сухтагӣ будай. Ана ки нигоҳ кунӣ бародар. Алайкум салом. Орнаҷон ягон хизмат кунӣ ягон су ёрдам кунӣ. Ина бураҷон. Ягон қоғазиш нест ка. Ака сумаи вақтан наки абрада нагирмайдаси. Чизеги шигиргу док дахмо. Ина бародар нигоҳ кунӣ. Исмаг просто бушон кунӣ. Симоша нишон чӣ? А чӣ сумай брат? Я нигоҳ кунӣ ба шумо. Маки мақсад хат тен аввалиш кардан ҳеҷ чия. Мақсад нигоҳ кунӣ симо чӣ хел соединит мешава. Инами шнури 226. Нигоҳ кун. Ина омадаги ай. И сими и лампочка ҳай. Як сими лампочка қатиями як линияи шнур да тен сахт меша. Диден? Ана диимаш. Нигоҳ кун. Диим шнур симаш мебия регулятор. Ҳами регулятор да ки барои хича бикша. И мечто чхелай ки метаспа так хича отключение метия. Ана ки нигоҳ кун. Диим сими лампочка мегзарем. Мебия и тен. Диден? И тен, а и тен бо инем переключатель. Ина регулятор да. Инам қакурай. Ҳамича хушру боди хат боша ки мисол шумо як ҷудам устогӣ каде ё чизои хитон асос каде ҳами мақсад фреб нахаре путат нака. Инам қакурай хай ки тенги камой дора оз мо бояд тен алиш кунем хай тенам уже ҳечи қинди надорем хай мегирем тенам мечаспонем қакурай вақт просто нарава шумо мисол видеоро то охира ки хеле тамошо кунӣ аста ки дилгир мешед. Хуб инам я фаҳмидем бародаро. На регулятор омадагай. Ана я 220 регулятор. Ина диим шнур да тен. Бо аиш просто тен дарафтаги қати як сими лампочка. Инам қакурай. Рамад бародаро.